Як блогер аз Корея, ки дар бораи технология ва видео омода мекунад, тасмим гирифт устувории Samsung Galaxy Z Fold 7-ро ба таври ғайриоддӣ санҷад. Ӯ дар бахши мустақим смартфонро 200 000 маротиба кушодаю пӯшид. То анҷоми озмоиш блогер ҳамаи 200 000 даври кушодаю пӯшиданро иҷро кард. Пас аз тақрибан 6 000 маротиба кушодаю пӯшидан, смартфон перезагрузкаро нишон дод. Баъди 46 000 бор кушодаю пӯшидан, аз шарнири экран садо шунида шуд. Баъди 75 000 бор дар экран паёме пайдо гардид, ки дар он гуфта мешуд аз дохили шарнир моеъи номаълум хориҷ шуда истодааст. Вақти шумораи даврҳо ба 175 000 расид, баланд гӯя ки Samsung пур аз кор монд. Барои анҷом додани ин озмоиш блогер 5 рӯз вақт сарф кард. Дар ин муддат ӯ 9 бахши мустақими онлайн баргузор намуд, ки ҳар кадоми онҳо аз 2 то 11 соат давом кард. Бо вуҷуди ин, ширкати Samsung мегӯяд, ки Galaxy Z Fold 7 метавонад то 5000 маротиба кушодаю пӯшида шавад. Агар телефонро ҳар рӯз тақрибан 50 маротиба кушода пӯшед, чунин захираи корӣ барои тақрибан 27 соли истифодаи ҳамарӯза басанда хоҳад буд.